Ассалому алейкум. Ман Раҷаб Муҳаммадулло Саидович, зодаи шаҳри Кӯлоб, соли таваллудам 1963. Бо тақдир ба мо касалии поликистоз диагноз мондан соли 94-95, 1994-1995. ҳолати ман бисёр вазмин шуд ва ман ба қараболо ба мутахассисони соҳаи гурда, мутахассисони олӣ муроҷиат кардам ва ҳолати ман бисёр вазмин буд ва онҳо ба ман гуфтанд ки зудтар бечунучаро ҷарроҳӣ кардан дар кор ва сангу қуму чирки гурдаҳоро тоза карда партофтан дар кор. Ман чунки аз ин касал падарам баъди ҷарроҳӣ ҳолаташ вазмин шуда аз дунё гузаштанд, ман гуфтам бе ҷарроҳӣ ҷарроҳӣ мумкин табобат шавад. Аммо духтурон гуфтанд ки не, фақат ҷарроҳӣ, ин модарзодӣ фақат ҷарроҳӣ шуморо аз ин ҳолат мераҳонад. Лекин ман вақт барои он ки медонистам ки падарам ва ду апам ба ҳамин касал ки буданд ва баъди ҷарроҳӣ ҳамин духтурони қарабола аз дунё гузаштанд, баъди ҷарроҳӣ ҳолаташон вазмин шуд ва охиран аз дунё гузаштанд, дар муддати кӯтоҳ ман нахостам ҷарроҳӣ кардан ва духтуро ба ман гуфтанд ки ту албатта 2-3 моҳ баъд аз по меафтӣ ва боз маҷбур мешавӣ ҷарроҳӣ кунӣ. Ман гуфтам агар ҷарроҳӣ кунам бе ин ҳам мумкин аз дунё гузарам намешавад. Ва ман ба умури тақдир аз газета дидам ва реклама ва бо доктор Тоҳирӣ шинос шудам ва ӯ ба ман тавсия дод ки бе ҷарроҳӣ сангу чирки гурдаҳо тозаро кардан мумкин аст ва ба ман чанд намуд дору ва тарзи табобатро фармуданд ва дар як муддати кӯтоҳ ман дар муддати 6-7 рӯз ҳамаи сангҳои калон, майда, қим, чирки гурдаҳо, варами гурдаҳо тамоман рехт, ҳама тоза шуд ва мана баъди боз 25 сол гузашт. Ман бо худро камтар бад ҳис кардам, чунки ҳамун таҳаррурҳоро давом надодам ва баъди ин муроҷиат ман креатин ва мочевини ман баланд шуд то 710. Ман ба ҳамин центри трансплантология муроҷиат кардам. Онҳо ба ман фақат тавсия доданд ки бояд ки пайванди гурда гузар кунӣ, дигар илоҷ нест, креатин ва мочевин паст намешавад. Ман ба Эрон рафтам, он ҷо ҳам мутахассисон ба ман тавсия доданд ки 6 моҳ муҳлат дорӣ, ин 1.5 сол зиёд пеш буд ва 6 моҳ муҳлат дорӣ бояд ки пайванд кунӣ. Ман боз ба Тоҳирӣ муроҷиат кардам, ҳолатро фаҳмондам. Он кас ба ман фармуданд ки дар кор нест ва ҳамин гурдаҳо ҳам нағз зиндагӣ кардан мумкин ва схемаи табобатии онро ман гирифтам ва мана чанд вақт ки истифода бурдам, креатини ман аз 710 ба 440 хамбид. Мочавинам ҳамин хел хамбид, ҳолати ман хуб шуд баъди чанд вақти истифодаи доруҳои ин кас ва системаи табобатии ин кас ва боз ман омадам ба осоишгоҳ. ҳозир ҳар рӯз қариб 20-30 километр пиёда мегардам, аз обҳову доруҳои шубҳоӣ ин ҷо истифода мебарам ва худро бисёр ҳозир ҳолати ман бисёр нағз аст ки ҳозир дар оилаам гирем агар ман ба ҳамин сину сол 56 расидагӣ на ҷарроҳӣ кардам, на гурда пайванд кардам. Табиби ҳар як кас худи ӯ ҳаст. Шумо аз болои худ кор карданро ёд гирифтед. Худаш аст ва бояд аз болои худат мувофиқи фармудаҳои доктор амал намоӣ. Ташаккури зиёд, сад сола шуд.